аз зиндони шӯравӣ то раҳбарии як артиши хусусӣ. Евгений Пригожини 62 сола то расидан ба инҷо роҳи дароз аммо ҳайратоварро паймудааст. мо дар инҷо мемонем. шаҳри Ростовро муҳосира намуда ба сӯи Москав меравем. ӯро ҳамчун як шахси бераҳму сангдил мешинохтанд. баъд аз фурӯпошии коммунизм ва оғози ҳамкорӣ бо як ширкате ки барои Кремл ғизо мерасонд, сарватманд шуд ва бо лақаби ошпази Путин машҳур гашт. аммо баъди сарзадани ихтилоф байни ӯ ва чанде аз мақомдорони ҳукумати Путин, Пригожинро хоин хонданд. онҳое ки дидаву дониста роҳи хиёнатро интихоб карданд, шӯриши мусаллаҳона омода намуданд, роҳи шантаж ва усулҳои террористиро пеш гирифтанд, ногузир ҷазо хоҳанд гирифт. ҳанӯз дар 20-солагӣ барои дуздӣ ва қочоқи ноболиғон 9 сол зиндонӣ шуд. пас аз раҳоӣ дар соли 1990 дӯкони ҳотдог кушоду ба соҳибкорӣ рӯ овард. ин оғози кори ӯ дар роҳи тиҷорати бузург буд. дертар тарабхонаҳои бошукӯҳи ӯ ба макони роҳати сиёсатмадорону саромадони таъсиргузори Русия ва раҳбарони гурӯҳҳои ҷиноӣ табдил ёфт. Владимир Путин, президенти Русия, ҳамроҳ бо чандин раҳбари кишварҳои ҷаҳон борҳо меҳмони Пригожин шудааст. дар ниҳоят ӯ ба Кремл роҳ ёфт ва ошпазҳояш артиши Русияро бо ғизо таъмин мекарданд. Типичный предприниматель эпохи. Вай як соҳибкори маъмулии даврони Владимир Путин аст. Вай ҳам мисли дигарон як олигарх аст, зеро сарватро тариқи робитаҳояш бо ҳукумат ва шаҳрномаҳои давлатӣ ба даст овард. ӯ аз дохили ҳамин система баромадааст. ба зудӣ фаъолияти ӯ аз тиҷорат фаротар рафт. соли 2018 Пригожинро ба мудохила дар интихоботи президентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гунаҳкор карданд. 5 сол пеш ӯ оҷонсии таҳқиқотии интернетии маъруф бо номи Фабрикаи троллҳои Русияро таъсис дод, ки кормандонаш тариқи саҳфаҳои қалбакӣ дар шабакаҳои иҷтимоии сиёсати Русияро таблиғ карда, ба рақибони Москав ҳамла ва хабарҳои бардурӯғ паҳн мекарданд. соли 2015 вақте Русия ба ҷанги Сурия дахолат кард, Пригожин гурӯҳи зархаридони Вагнерро таъсис дод. муздурони мусаллаҳи он дар тамоми Африқо ҷойгир карда шуда, дар набардҳои Судон то Африқои марказӣ дахолат кардаанд. як ҳадафи онҳо гирифтани фоида аз истихроҷи тиллову маъданҳои дигари ин минтақа будааст. гузоришҳо дар бораи ҷиноятҳои ваҳшиёнаи зархаридони Вагнер дар Африқо, Сурия ва ҳам бераҳмиҳои ин гурӯҳ дар задухурдҳои Украина зиёд аст. баъди оғози ҷанги Русия дар Украина, Вагнер бо ҷалби зиндониён вориди корзор шуд. Евгений Пригожин ҷонибдори сарсахти ин ҷанг бо вазири дифои Русия Сергей Шойгу ва генерал Валерий Герасимов дар ихтилоф шуд ва ба танқиду таҳқири онҳо сар кард. У нас нехватка боеприпасов. ба мо лавозимоти ҷангӣ намерасад. Шойгу, Герасимов, куҷо аст васоили ҷангӣ? инҳо бачаҳои Вагнер ҳастанд ки имрӯз кушта шуданд. хуни онҳо ҳанӯз тоза аст. Еще кровь свежая. кашокаш бо Шойгу ва Герасимов дар ниҳоят бо ошуби нофарҷоми Пригожин поён ёфт. 23 июн муздурони ин гурӯҳ барои чанд соат шаҳри Ростови лаби Донро ишғол карда ба тарафи Москав равона шуданд. Русия дар ростои ҷанги шаҳрвандӣ қарор гирифт. вале ба зудӣ Пригожин розӣ шуд аз роҳаш баргардад. сабабаш маълум нест. ӯ бо нирӯҳояш ба Беларус рафт. як моҳ баъд Пригожин дар нишасти Русия ва Африқо дар Санкт-Петербург ширкат кард. рӯзи 21 август ӯ аввалин бор баъди ошуби мусаллаҳона дар наворе суханронӣ кард. ЧВК Вагнер фаъолияти иктишофи ҷустуҷӯӣ мегузаронад. Русияро дар ҷаҳон боз ҳам бузургтар ва Африқоро озодтар мекунад. дар навор ишора мешуд ки гӯё ӯ дар Африқо аст, аммо ин хабар тасдиқ нашуд ва шубҳаву тахминҳо дар бораи макони будубоши Пригожин бештар гашт. 2 рӯз пас ин тасвирҳо расонаӣ шуданд, ки дида мешавад ҳавопаймое дар Русия суқут мекунад. зоҳиран бо ҳамин карьераи олуда бо хуни ошпази Путин ба охир расид.